салом алейкум дӯстон. Як шермарди ҳамватони худро вохӯрдам. Биёед катеш каме суҳбат кунем. Ин ҷавони хуб на аз душмани дин метарсад, на аз марг. Дар ҷанги охире ки Сурия озод шуд, ин ҷавони хуб як тир хӯрд, захмӣ шуд, вале ки боло ин натарсида корашо давом дод, аксбардоришо давом мекард. Дар сафи аввал рафта аксбардорӣ мекард. бовар кунед ҳамхел ҷавононе ки миллатро мебинам, мешунавам, хеле хурсанд мешавам. Насли ҷавонони навраси мо ҳам бояд ҳамтури бошад. биём катеш суҳбат кунем. бовар кунед хеле як фахри миллат аст. ҷура муслим салому алейкум ва раҳматуллоҳ. мана ин бача шермарди ҳамватани мо. шояд инҷо вохӯрдем, мо хайм куни яжидӣ нашуду дусе талаб буд. аввал талаб ин ки агар даъвати мо қабул мекардед, як интервю пурра мегиртем. иншалло ба ягон мушкил нест. Тайёрам. аввало салому дуруд ба бинандагони барномаи якаи Абу Имрон. иншалло код ба ҳурмати якаи Абу Имрон ва ба ҳурмати ҳамаи шумо иншалло рад намекунем чиза. иншалло ҷазакалло хайран. неки як дусе савол шуде ки додани ҳастем. бемалол. ҳамин хайм бародар ба номи Муслим машҳур ҳами шумо медонед. якумаш ин ки ҳамин ҷавони зебо, ҷавони хушрӯ дар оянда бисёр дар пешаш гӯем ниятҳои кору як дасташ кор мебиёд. чӣ ба кори ҳамин журналистӣ, блогерӣ ихтиёр кард? ва ин Муслим журналист, блогер ки ҳаст? чаро ин роҳ ихтиёр кард? аввало бинандагон ҳамаи шумо, ин як мавзӯи хеле як чизум васеътар буда метавонад. яке мо ҳадаф мо чӣ хел буд, чӣ хел шурӯъ шуд ва агар иншалло Абу Имрон интервю ташкил кардем, дар оҷа метавонем дар ин мавзӯъ возеҳтар суҳбат кунем. ҳадафи асосӣ ҳама мо донем ки 6 феврали соли 2021 дар сарзамини Сурия ва Туркия, дар ҳудуди байни Сурия ва Туркия замини ларза ба вуҷуд омад ва ҳамин чиз сабаб шуд мо кори эълома сар кардем. ва баъд аз дохил шудан мо бисёр чизҳоро дидем ки барои мо пеши чиз мамнӯъ буд ва инҷо барои мо дига шинохта карда буданд ва чӣ чизҳо гуфта буданд. вақте мо ба чашми сари чизҳо дидем, мо дига чиз дидем ба чашми худ. ба ҳамин хотир зиёд бародарам дар берун буданд ки барои мо навистанд, бародар мисол ту дохил ҳамунҷа шудӣ, мисол метавонӣ барои мо чизҳоеро барасонӣ ки дар асл чӣ гуна аст. вақте ин қадар овоза, вақте чӣ гунае ки мегӯянд ки нишонидан кай бояд монанди дидан, мардум ҳама шиноидагӣ аз дидагӣ нест. метавонӣ ҳамиро барои мо нишон диҳӣ ва мо ҳам чизро ҳадаф будем барои худ вохеан дӯстон. машааллоҳ. хайкун шумо бисёр номо гуфтем мешиносам, Муслим ва дигар. номи тоҷики шумо чиям? Чӣ номе? номи тоҷики ха нодуруд шуд, номи асли шумо гем чӣ мешавад? дар инҷа ҳама машҳур аст ки номашро тағйир меёбад. номи ман номи Муслим аст. мо ном тағйир додагӣ нестем. яъне мо дар оилае ки мо калон шудем, номи асосии ман, яъне номи дар шиносномаи ман Муслиҳиддин аст. Муслиҳиддин? бале. Рашидов Муслиҳиддин номи насаби ман. ва номи ман Муслим, аз сабабе ки дар хонаҳо ҳастам, ном Муслиҳиддин дароз ки аст, яъне кӯтоҳ кардан Муслим мегуфтам. дӯстон наздика ҳама Муслим гуфта файрод мекардан. ҳамин номи ман номи Муслим, яъне номи шиносномагии ман Муслиҳиддин ва аз сабабе ки дӯстон наздика ҳама Муслим мегуфтам, Муслим монда рафт. ин фахри миллати мо ҳаст. аз куҷои Тоҷикистон мешавед? мо асоси мо аз ноҳияи тобе марказ бигем атрофи Душанбе ҳастем ва зиндагии мо, ҳаёти мо ҳама дар Душанбе гузашта аст. машааллоҳ, табарак раҳман. хай бародар, мо дар ними роҳ дар магазин бо бародар вохӯрдем. иншалло ки қабули моро, даъвати моро қабул кардан ки интервю мегиранд. иншалло. ва агар саволотон бошад ба Муслим диҳен, таги комментарий ё дар личка нависен. иншалло бисёр савол метавем. ин бародарам дар озодии Сурия хеле саҳмии худро гузоштагӣ аст. як фахр мекунем ки ҳамхел як шермардо дар миллат ҳамватони мо ҳастанд. иншалло саволотон нависен, интервю пурра мегирем иншалло. ҷазакаллоҳ хайран. хеле хурсанд шудам ки хашмо вохӯрдем. салому алейкум. алейкум салом.